агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод ки тафтиши парвандаи ду зани афсари баландпояи вазорати корҳои дохиларо анҷом дода ба додгоҳ супоридааст. исматшоҳзода зебунисо исматшоҳ, сардори шӯъбаи таҳлил ва назорати раёсати таҳқиқи вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон аз рӯи маслиҳати пешакӣ бо таҳқиқотчии ҳамин раёсат ҳалимзода қумригул раҷаб санаи 8 сентябри соли 2020 дар бинои вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон бо шаҳрванд А вохӯрда аз охирин барои аз маҳзани маълумоти сармаркази иттилоотии таҳлилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон тоза кардани маълумотҳо дар бораи доғи судӣ доштанаш маблағи $1200 талаб намуда, санаи 10 сентябр соли 2020 исматшоҳзода зебунисо исматшоҳ ва ҳалимзода қумригул раҷаб баъде аз шаҳрванди А гирифтани маблағи $1200 дастгир гардида, маблағи мазкур аз онҳо ҳамчун далели шайъӣ дарёфт ва гирифта шуд. нисбат ба онҳо бар асоси моддаи 247 қисми 2 бандҳои Б В Г кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ боз карданд.